салому дуруди бепоя мегӯем ба ҳамаи тамошобинони Салом ТВ. Инак барнома як ба як ва нафароне ки ҳама вақт дар Салом ТВ ва радио Салом мешунавиданд коргардонҳои бахши мустақимии мо Шарифҷон Ҷумаев ва Умедуллохон Отаев ки бошанд анамин аз салом нафароне ки Салом ТВ-ро зебо мегардонанд бо корҳои худ ки коргардон ҳастанд ва барои хушҳолии шумоён 24 соат дар хизмати шумоён ҳастанд ва барои хушҳолии шумо 24 соат хизмат мекунанд. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки онҳое ки дар зери чун мегӯянд дар пушти камера ҳастанд, дар оқиби камера ҳастанд, имрӯз тасмим гирифтем ба пеши камера ворид кунему онҳоро нишон бидеҳем. Коргардони пахши мустақимӣ дар телевизион ва радиои Салом Умедуллохон Отаев, ҳамин аст Умедҷони мо, ва инчунин коргардони пахши мустақимии мо дар телевизион ва радио Шарифҷон Ҷумаев, ана он нафаре ки ба мо филмҳои беҳтарин ба хурдсолакон филмҳои тасвириро мегузаранд ва барои онҳое ки футбол ва умуман варзишро дӯст медоранд пахш мегардонанд. Ва шуморо хуш омадед мегӯям. қоидаи барномаро медонед ки ба ҳар ҳол ба тамошобинон як бор дигар такрор мекунам. Якум қисми барнома чунин аст. Умедуллохон ба шумо Шарифҷон мефаҳмонанд калимаҳоро бо dastoни баста 5 дақиқа вақт ҳаракат мекунед ки калимаҳоро дарёфт бикунед. Пас он дар дуюм қисм ҷойҳоро иваз мекунед ва қисми дигари бозӣ 3 дақиқа вақт дода мешавад ва он вақт биёд ҳамон вақт баъд гап мезанем. Хуб тамошобинони азиз, мо омода ҳастем. Шуриз ба фикри ман аллакай омода шудед ва ҳамими Умедхонаш чунки ҳамими Шарифҷонаш ҳаминҳо ҳастанд ва мо низ ҳастем. Ва имрӯза ровии барномаи Кафе Салом ҳастам ман Зафарҷон Ғоибов ва як навигарӣ мешавад дар барномаи як ба як. ҳоло барандаи нав интизор бишавед дар Салом ТВ. хуб тамошобинони азиз, қисми бозии як ба як, қисми аввали бозии як ба як ва имрӯза меҳмонони мо худи кормандони телевизион, кормандонҳои телевизион ва радиои Салом, коргардонҳои пахш Шарифҷон Ҷумаев, Умедуллохон Отаев ва дар навор ҳам фармаданд ва бояд бипурсам камтар гап занитон бачо. Умедуллохон Отаев. раҳмат ки Салом ТВ-ро тамошо мекунед. мо ҳаракат мекунем ки барномаҳоро беҳтар кида, хубтар кида ба шумо нишон диҳем. Ва Шарифҷон Ҷумаев. ҳамон гап. ҳамаш ҳамо. Бо як тир ду нишон. хуб, бозиро оғоз мекунем. 5 дақиқа Шарифҷон 10 калима. Муназзими овоз каме, оҳиста оҳиста садо баланд мекунем. Инҷо ягон хел фиреб нест, баландтар кардан гиред. Бо барои коргарии худашон тайёр ба фикрам. Тайёр. Тайёр ҳастед? Не, тайёр не. Хуб набошад, вақт рафт. Гови алло. Гови алло. Гови алло. Гол. Гол. Офтоб. Гол. Гов. Гол. Гови алло. Гови алло. Yes. Кори хуб. Кори хуб. Кори нони кор. Нони кор. Шарифҷон нишон шуд бечо. Кори кор нишон кор. кор. Кори хуб. Нони кор. Кор. Ҳамамо кор. Кори хуб. ҳаво хунук. Кори хуб. иваз мекунем. Хуб, майдаш иваз мекунем. Оши бурида. Оши бурида. Оши бурида. Оши пухтагӣ. Бурида. Беонтуш. Оши пухтагӣ. Бурида. Оши пухтагӣ. Бу.
Oshi. Pe. Be, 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 be. Be. Bu, Bu. ri, de. Rujize. Ri, de. Buride. Мехи калон. Mexi, kalon. Meh, meh. Meh, aytı, meh. Bazen ne mi? Meh, meh, meh. Meh, Me. meh. Me. He, Meh. meh, Mehi. kalon. Mehi kalon. Kulbu kalit. дальше, دوام эдем, баъдон хеле ҳома хуб гузашта шудааст. Kulfu, kulf. Alon. Kulf. He. Nafamdam. Aytmami. Balandar. He. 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 Kim? He. Kayno. Anor. Kul. Kulfu. Kulfu kişodagi. Kalit. Kulfu kalit. навори зебо. ин ба кори шумо монанд дорад. навори зебо. Navori zebo. Navor. Azge. Navor. Darvoze. Navor. Ze. Navor. Kamera. Navori zebo. 3 дақиқа Азге. бачо. Navor. Alişkin. алиш шаҳрӯғаки сабз. Çarogeki saz. Ha? Çarogeki saz. Çarog. Fakat bolo nigol nakunid. Anladın bolo. Çarog. чаро Çaro. Saz. Çaroği sap. тавари калон. Temeli kalon. Astagfirullah. Tavar. Temeli kalon. Teveri kalon. Bu. ишқи рафта. İşki rafte. İşki rafte. Labetone zörter cumhoni. İşk. Riş. ишқ Lubov. Khone. Rişti kalon. İşk. ишқ мешавад ғишқ. баъд мешавад дебо, баъд мешавад ойла. вақт чорбист. İşk. Çin. Xev. Xevet zeva. İşki rafte. мактуби ошиқӣ. Maktub. Padu. мактуб Be. He. Padu. Maktuda. Maktubi. Parde. Maktubi. панҷ чор се ду як. муназзими овоз садоро паст кунед. ишқи рафта, мактуби ишқ. ана чизҳо буд Шарифҷон ва бисёрам хуб Умидуллохон нағз фармондан Шарифҷон. Fakat xexe kadar var hiç nafam. Bolon yoksa ne bolon desin. Oyna için neyse çünkü doğulda. Ҳама муҳимаш медонӣ чи аҳмо ишқӣ мегӯяд. ишқи рафта. бисёрам хуб. ҳар яке шуморо дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, шунавандагони Радиои Салом, мо дар ҳақиқатан дӯст медорем, барои ки 24 соат ана ҳамин бачаҳо дар хизмати шумо ҳастанд. 24 соат намехӯбанд. филмҳои беҳтаринро барои шумо мегузоранд. барои Умедҷон ва Шарифҷон мо сипосгузорем. хуб Шарифҷон, кадом таронаро гузорем, аз кадом сароянда имрӯз дигар намуди кафе Салом, чойхонаи Салом? من بهتر کلیپ های دان بالان گوش میکنم. данбалан барои Шарифҷон Ҷумаев худашон мемонанд. хуб, қисми якуми бозӣ ба охир расид. имрӯз коргардонҳои пахши мустақимии телевизион ва Радиои Салом Умедуллохон Отаев, Шарифҷон Ҷумаев барномаи моро рангин сохта истоданд ва умед дорем ки бо мо ҳастед, зеро ки бо мо будан хушҳолӣ аст ва номи телевизиони Саломро бинед. Салом, саломатӣ аст. ба ҳамаи шумо саломатиро хоҳон ҳастем. дан баланд хело кӯтоҳ ва аз ҳама кӯтоҳ реклама ба кори шумо фоида меорад.
ҳамкорӣ бо телевизион ва радиои Салом барои беҳбудии кори шумо хуб аст. бо мо бошед азизон. пас аз якчанд лаҳза боз бармегардем. Инҳо ҷойҳои худро иваз мекунанд. шумо бошад ҷойи худро иваз накунед. дар телевизиони Салом бошед.